тамошобинони азиз, инҷо шаҳри Орск омадем. Барои бором омадам. Духтаро заказ кардагӣ буданд, Тоҷикистон равон. Зомоя гирифтан омадем. Маликаи ҳамроҳам гирифтам. Отсеи шаҳри Орск дар кӯчаи Краматорская 35. Иди дальше. Знаете, вот так вот у нас есть капроновые 10. Здесь сейчас. нархои сумкачаҳо духтаро 3990. Камтар қимату, лекин беҳад босифат. ана инам маҳфуз шуд. бахайр тамошобинони азиз, имрӯз мувофиқи талаби якояки шумо манник омода мекунем. Барои ин ба мо манник крупа лозим аст, шакар, равғани растанӣ бошадам мешавад, равғани сливочный бошадам, маргарин бошадам мешавад. Мавиз лозим аст, инам хоҳишатон кати илова мекунед. Метавонед сухафрукти ягон намуд илова кунед ё ки цукате. Ман мавиз илова мекунам. Ва як дона апелсин лозим аст, цедраи апелсин ва худи апелсин ба мо бадтар лозим мешавад. 6 дона тухм. Ман ингредиентҳоро двайной карда мегирам, яъне зиёдтар мекунам. Барои ҳамагон медонед ки дар оилаи мо фарзандои бисёр ҳаст, оилаи мо калон аст. Барои омода кардани манник ба мо маннаи крупа лозим аст. Маннаи крупа аслан ду намуд мешавад: мелки памол ва крупный памол, яъне ки майда кардагӣ ва камтар калонтар. Аз кадомаш хоҳиш дошта бошед илова мекунед, ин фарқ надорад. Шири хонагӣ камтар туруш шудагӣ буд, ба хотири ҳамин манник мекунам. шумо метавонед сметана илова кунед, метавонед шир илова кунед, метавонед кефир илова кунед, ин фарқ надорад. ҳозир ҳамаи ҳамин чизоя, ингредиентоя якҷоя мекунем. марҳамат, тамошо кунед. ингредиентҳоро чӣ қадар кефир дошта бошед, ана ҳамо қадар манни крупа илова мекунед. Масалан 500 грамм кефир, 500 грамм манни крупа, як ба як бояд бошад. Шир ҳаст ва 500 миллиграмм манни крупа илова мекунем. Барои чӣ як манни крупа бояд камтарак варам кунад духтарои азиз. 5-7 дақиқа 10 дақиқа меистад, варам мекунад, баъд давом медиҳем корамонро.
рамка. Орд рошан кам мекунем. Аз консистенцияи хамир дидан илова мекунем. Акнун тухм илова мекунем. шумо метавонед тухм агар калон бошад 3 ё 4 дона илова кунед. шакарро ҳам духтаро ана ҳамин қадар манни крупа чӣ қадар бошад ана ҳамин қадар шакар илова мекунем. акнун орд илова мекунем духтаро. орд бисёр намешавад, камтарак, тақрибан 100-150 грамм. акнун ванилин, намак ва сода илова мекунем. разрихлитель дошта бошед, метавонед разрихлитель як упаковка ана ҳамин гуна 5 ё 6 10 грамм мешавад разрихлитель. ман ҳама вақт сода илова мекунам вақте ки выпечка мекунам. пишивой сода як қошуқчаи майда илова мекунам. барои ҳамаи выпечкаҳои ман ана ҳамон басанда аст. акнун намак илова мекунем. апельсина духтаро метарошем. он қадар бисёр не. баъд боқӣ мондаша ман нишон метиҳам. боз дар рӯи пирог мерезем, дар рӯи манник мерезем. ана ҳамин қадар. бисёрам мумкин нест. ана духтаро дар тафдон мемонем дар дараҷаи 180 40 дақиқа. хайр ина аз тафдони шумо вобаста, мумкин 35, мумкин 45 дақиқа тайёр мешавад. ҳозир ин апелсина барои сок тайёр мекунам ва рӯи манникба мерезем. инҷо пироги мо омода шуд. акнун соке ки мо тайёр кардаги будем дар рӯи пирог мерезем, то ки пироги мо влажный шавад, яъне нам шавад. аз ана ҳамин удобрения гирифтам. ҳам барои гул мешавад, ҳам барои дарахт ва ҳам барои клубникаву ҳамин чизо. тарзи истифода бурданаш, як донаша 15 литр об катӣ якҷоя мекунед. баъд решаи гулова, решаи дарахтова мерезед. ҳозир ман ҳамин хел мекунам. гулҳое ки дар балон дорем ана ҳамонҷава мерезам. аз фикс прайс духтаро, нархаш 14 рубли. нархи ҳамин 14 рубл духтаро. инҷо духтаро ман заказома гирифтам. ин чизоя кремоя як дугонаи ман заказ кардагӣ тоҷикистон ба равон мекунам. барои онҳое ки аз тоҷикистон заказ кардаянд, марҳамат ба ватсапи ман нависед. доставкатона то душанбея, то шаҳри хуҷанда доставка мекунам. солнцезащитный SPF 50. ин бениҳоят дар тоҷикистон талаботаш зиёд аст. нархаш 800 рублей. нархи дастраскати
сифаташ дар сатҳи олӣ. Духтарои азиз, нури офтоб, ҳамагон медонед ки нури офтоб ба рӯи мо доғ мебиёрад. духтаро, ба ҳамин хотир ҷойҳое ки минтақаҳое ки гарм ҳастанд, давлатҳои офтобаш баланд ба бисёр ҳамин чиз заказ мекунанд. аз ҳамин духтаро заказ нависед, чӣ хеле ки гуфтам, тоҷикистон ба доставка мекунам. ватсап нависед, рақамҳои рӯи экран банависед. духтарои азиз, дар рӯи экран рақамҳои телефонии духтарои командаи ман аст. онҳое ки мехоҳанд ки бо мо ҳамкорӣ кунанд, метавонед нависед номерои духтараки командаи ман барои ҳамкорӣ. аза пад макияж, яъне ки пеш аз макияж кардан бояд аз ана ҳамин мо истифода барем. ин барои чӣ? барои он ки тональный крем рӯи ба ҳамин хел ҳамвор истоданаш ба ёрдам мекунад. ин кам-кам боз блеск дорад. ин ҳам ҳимоя аз нури офтоб SPF-C дорад. яъне ки пеш аз макияж кардан аввал аз ана ҳамин мемолед, баъдан тональный крем мемолед. ин аз нури офтоб ҳимоя мекунад. нависед духтаро, инам доставка ҳаст, доставка бепул мекунем. ин бошад зубной паста. духтаро, зубной пастаи ширкати Атоми аз 15 намуд касалиҳои пӯст фоида дорад. яъне ки монанди царапина, монанди ярачаҳо, монанди герпес, ана ҳамин гуна чизо ва беҳад фоида дорад. ҳам аз хунравии комҳо, милкҳои дандон. прополис дорад дар таркибаш. прополис ин антибиотики табиӣ аст. духтарои азиз, ин бошад духтаро калций. калции ширкати Атоми дар таркибаш магний дорад, витамин Д дорад, витамин К дорад. яъне ки калцийро ҳамин хел истеҳсол кардагианд ки организми шумо 98% калцийро ба худ мегирад. яъне ки 98% калций усваивается. 98% ягон калций аптека ин гуна нест. знаки стандарти GMP дорад. духтарои азиз, дар наличие дорам. марҳамат, ба ватсап нависед, ё ки ба ватсапи худам, ё ки ба рақамҳои рӯи экран. калций аз чӣ организми моя ҳимоя мекунад? профилактикаи остеопороз, яъне касалиҳои устағон. норасогии калций дар организми ҳам кӯдаки майда ва ҳам дар одами калон агар мушоҳида карда шавад, ана ҳамин беҳад чизи хуб ёрдам мекунад. баъдан турматсин. духтаро, аз артрит, артроз беҳад фоида дорад. ду намуд таблетка ҳаст, коричневый ва сафед. коричневийш ин куркума аст. духтаро, куркума воспаленияи организма, воспаленияи устағонҳоя, буғумҳоя снимат мекунад, яъне бартараф мекунад. калций бошад, бегоҳӣ истеъмол мекунед барои норасогии калция. инам бартараф мекунад, яъне ки ба пуррагии пойҳои шумоя барқарор мекунад саломатиша. марҳамат, барои заказ нависед. аз инам доставка ба Тоҷикистон дорем. زنها شما گلهای خوشبوی چمن، زنها شما زیبی جهان.